ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Чемпиони вазни 93 килограмми UFC Алекс Перейра гуфт ки агар Магомед Анкалаев осебҳои ӯро бубинад, пас UFC-ро тарк карда метавонад. Биёед суханҳои Перейраро гӯш мекунем. Ман доимо бо осебҳо меҷангидам. Анкалаев оиди осеби қабурғаи худ гап зада истодааст, лекин агар ки худи ҳозир ӯ осебҳои маро медид, ӯ худро бад ҳис мекард. Баъди дидани осебҳои ман ӯ дигар ба октагон баргаштан намехост ва мегуфт ки ман дар ин ташкилот чӣ кор мекунам ва UFC-ро тарк мекард. Ман ҳатто ягон чиз гуфтан намехоҳам, аммо омодаам ки бо ӯ шарт кунам. Ман натиҷаҳои тиббии худро нишон медиҳам, а ӯ бошад аз худашро нишон диҳад ва мебинем ки осебҳои кӣ вазнинтар аст. Корҳое ки ман паси сар кардам, боварӣ надорам ки ӯ ин корҳоро гузашта бошад, гуфтааст Перейра. Хотиррасон мекунем ки Алекс Перейра дар реванш Магомед Анкалаевро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода камарбанди худро баргардонид. Ана оиди Анкалаев бошад, пас чанд рӯз пеш ӯ ана ҳамин наворро нашр карда навишт ки роҳ идома дорад. Ҳамаи кор нав сар шуд. Топови ҷангори вазни 61 килограмм UFC Умар Нурмагомедов дар муҳорибаи унвони вазни худ ки байни Мераб Двалишвили ва Пётр Ян мегузарад фикрҳои худро баён кард. Ма фикр мекунам ки Пётр шанс барои ғолиб шуданро дорад. Ӯ дар зарбазанӣ хеле хуб аст ва ҳамаи ҷанговар шанси ғолиб шуданро дорад. Ҳамаи чиз аз он вобастагӣ мекунад ки чӣ гуна ӯ аз текдаунҳои Мераб худро ҳимоя мекунад. Пётр Ян ҷисман хеле бақувват аст. Онҳо ҳардуяшон ҷанговарони хубанд. Барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Пётр Ян ва Мераб Двалишвили рӯзи 7 декабр дар турнири UFC 323 баргузор мегардад ва ин реванши онҳо хоҳад шуд. Дар якум муҳориба Мераб бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд, лекин Пётр чанд маротиба эълон карда гуфт ки дар ҳамон муҳориба осеби даст дошт ва ба пуррагӣ ҷангида наметавонист. Акнун дар реванш ният дорад ки Мерабро манъ карда соҳиби камарбанд шавад. Топови ҷангори вазни сабук UFC Дэн Хукер эҳтироми худро ба Ислам Махачев расонид. Барои Ислам ин визофӣ хеле ҷиддӣ аст. Бояд эҳтироми худро расонам, ки ӯ ин қарорро бароварда ба вазни нимёна баромад. Ба вазни нимёна баромадан ва бо Ҷек Дела Мадалена ҷангидан аниқ арзандаи эҳтиром аст. Ин коре ҳаст ки ҳатто бузургтарин ҷангори вазни сабук дар ҳама замон Ҳабиб Нурмагомедов карда натавонист. Ӯ натавонист ки дар ду вазн чемпион шавад. Аз ҳамин сабаб шараф ва эҳтиром ба Ислам Махачев, чунки барои ӯ ин муҳориба дар ҳақиқат визофи ҷиддӣ аст, гуфтааст Хукер. Ва Ислам Махачев бошад дар ин суханҳои Дэн Хукер чунин ҷавоб дод: ба ман хетерҳои нав дар кор аст. Хетерҳои пешина дӯстдоштани маро сар кардан, навиштааст Махачев дар Твиттер. Ва дӯстон ногуфта намонад ки тӯли чанд сол Дэн Хукер дастовардҳои Ислам Махачевро ҳама гуна пас мезад ва ӯро танқид мекард. Акнун чӣ гуна ки мебинем, ӯ эҳтироми худро ба Ислам расонид ва гуфт ки Ислам кореро карда истодааст ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов карда натавонист. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо аз рӯи дастовардҳои Ислам бузургтар аст ё ин ки Ҳабиб? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.